имрӯзҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар интернет, дар шабакаи ютуб видеороликҳое пахш шуданд, промои эфирҳое рафта истоданд, ки Муҳаммад Иқболи Садриддин мардумро бар зидди сохтори конститутсионии давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне даъват карда истодааст ва аз ҷавонони минтақаҳои гуногун даъват ба амал оварда истодааст, ки бар зидди давлат, бар зидди ҳокимияти давлатӣ бархезанд. ва айнан имрӯз мо дар ютуб тамошо кардем, ки аз ҷавонони гонангоҳори вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ даъват ба амал овардааст, ки бояд садоро бар зидди ҳукумати кунунӣ баланд кунанд ва бархезанд. ва ман ҳамчун як ҷавон чунин ақида дорам ва чунин савол дорам аз Муҳаммад Иқболи Садриддин: ту худ кӣ ҳастӣ ва кӣ буданатро чӣ хел собит менамоӣ дар пеши миллат, дар пеши халқ, дар пеши ватан?